Салом алейкум, сангинакор, рахмати калом. Мана запрети мана снимать кадид, хазор рахмат. Бародаро, агар шумо хеле мушкилиё дошта бошед, ҳатман ба акои сангин муроҷиат кунед. Акои сангин мутахассиси кори худ мебошанд, медонанд ки чӣ хели мушкилиёро бартараф кунанд. салому алейкум бинандаои азиз. ҳоло ман дар саҳни ҳавлии Перовский райони суд қарор дорам ва худи ҳозир аз маҷлиси судӣ вобаста ба бекор кардани қарори запрети як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, бародари мо Фаррух Ҳаёт, аз суд баромадам. ин бародарамон Фаррух Ҳаёт зимни будубош дар Федератсияи Россия ду ва ё зиёда, яъне аниқтараш агар гӯем 3 маротиба ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ содир кардааст ва тамоми ҷаримаҳоро пардохт кардааст, лекин вақти охир ки ба Тоҷикистон меравад, запрет меғалтад ва запрети ӯ то моҳи апрели соли 2025 буд. ба ман муроҷиат кард, ташаккури зиёд барои ки ба ман боварӣ кард, ба ман муроҷиат кард ва ба Перовский районный суд мо бо аризаи даъвогӣ баромадем ва имрӯз дар маҷлиси судӣ ин запретро бекор кардем ва аризаи даъвогии худро бо он асоснок кардем ки бо содир кардани чунин ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ Фаррух Ҳаёт дар Федератсияи Россия ба ҷамъият хавфу хатар надорад. ҳамаи ҷаримаҳоро сари вақт пардохт кардааст. запрете ки нисбат ба ӯ мондаанд ва бо содир кардани он ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ сазовори запрет нест ва сари вақт ба суд муроҷиат кардааст гуфта асоснок кардем ва суд ҳамаи ин ваҷҳои моро ба инобат гирифт. алалхусус ваҷҳи оне ки сари вақт бо хабар ёфтани оне ки запрет шаҳрванди хориҷӣ запрет ғалтидааст, сари вақт ба суд муроҷиат кард. барои ҳамин шаҳрвандои муҳтарам, барои бекор кардани запрет ё видварениятон ҳеҷ вақт аз суд ва аз мақомотҳои давлатӣ натарсед. баръакс, шумо бо роҳи қонунӣ бекор намекунед ин запретатонро, лекин ивази ному насаб мекунед, бо роҳҳои ғайриқонунӣ убури сарҳади Россия мекунед. ба Фаррух Ҳаёт ташаккури худро баён мекунам ки ба ман боварӣ карда парвандаи худро ба ман супорид ва Фаррух Ҳаётро дар Москва интизор мешавем. саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо.